салом обуначиёни ютуб канали Нурангез филм. ба маълумоти шумо мерасонем ки бо сабабҳои муайян студияи Нурангез як муддат филмҳоро пешниҳод карда натавонист ва акнун ҳама мушкилот рафъ шуданд ва шурӯъ аз фардо ҳама филмҳо пешниҳоди шумо мегарданд. минбаъд ҳар ҳафта қисмҳои филмҳо зиёдтар ба намоиш гузошта мешаванд. аз рӯзи шанбе то панҷшанбе ҳар рӯз як қисми нави силсилафилми ҷанговар, яъне дар як ҳафта 6 қисм соати 19 бо вақти душанбе пешниҳоди шумо мегардад. аз душанбе то шанбе 6 қисм зиндагии талх соати 20. аз панҷшанбе то якшанбе 4 қисм силсилафилми дар талоши сарват соати 21 ва рӯзҳои якшанбе, сешанбе ва чоршанбе силсилафилми шавкат соати 21 тақдими шумо мегардад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки филмҳои студияи Нурангезро тариқи VPN тамошо кунед. бо эҳтиром, Нурангез филм.